Ана минҷаша гарин дурӯғ гӯш небарад. Ва у нафар Мирзо. Ана минҷаш зур будне ки. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯй сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунанд. доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Тоҷикистон бурдан мерасонанд. телефонҳо дар рӯи экран. мо интизори занги шумо. Салом алейкум тамошобинони муҳтарам, мухлисои ашади канали Токи ТВ ва шахсан барномаи Токи Токи ва чуноне ки шумо дидесте меҳмони имрӯзаи мо Шаҳдрез. Е бой дар канали Шаҳдрез подписаться кунед. Ва ҳамин гапош намон. Шаҳдрез хуш омадӣ ба барномаи Токи Токи. Ҳазор раҳмат, хеле оговаритм кардан, 1000 сомон додам. Ва чанд? 1000 сомон. Миннатдорем ки даъвати моро қабул кардем. Ай қоидаи барнома хабардора ё як бор дига хабар? Як бор хабардор карка. Дар ҳолати дуруст ҷавоб дан дар савол шумо соҳиби 10 сомон мешавед. Дар ҳолати нодуруст ҷавоб дан шуморо як бор тоқати шиностон мекунем. Қоидаҳо маълумай, фаҳмоай. Мерем чӣ хеле ки агар барномаи моро дида боше надидам ака ягон барнома намехом бинам. Саволот вобаста ба корубори ҳамун шахсияте ки дар барнома иштирок мекунад, дар ҳама яъне чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем корубори кати асал замбур бисёри баъд рафтуомад дорӣ я гала меҳмонҳоро бурдаги асал даги инчунин мада гап нест раҳмат ҳамун асало дига нашид. Саволи аввал осонтарай. Безгарем саволи якум. Ва хиёл мекунем ки уже 10 сомон дар киса даст. Насиб иншоаллоҳ. Чанд намуди замбурҳо мавҷуданд? Дар дунё ё ки аст? Дар дунё умуман чанд намуди замбурҳо вуҷуданд? Як гала. Як гала бисёр мақсади асосии ман 5 намудай. Номбар шумо мекунем? Номбар кунем? Ба фикри ман 5 намуд буд. Аниқша намедонам. Неки 5 намудай номашон намедонам. Хуб, ҷавоби шуморо қабул мекунем ва гуфтанием ки шумо аввалин меҳмоне мешавед ки дар якум савол ҳамагӣ дар рӯи дунё 21 000 намуди замбурҳо мавҷуд аст. Замбурпарвар бидонидам. Мо дар ҳамун замбури асал дар кор дика, ягон ҳамун замбур дар кор нест. Канали нави варзишӣ барои дӯстдорони варзиш силка дар описание дар омода обуна шавед ва аз хабарҳои нави варзишӣ бохабар шавед. Саволи дигари аз таърихи ҷумҳурии Тоҷикистон давраи мактабиро чӣ хел хондагӣ? Давраи мактабиро нормална. Хондагӣ ва чӣ хеле ки мо хабардор шудем шумо ду маълумоти олӣ доред, ду донишгоҳ хонда буд кардагин ва соҳиби ҷойи кор дар Садбарг ҳамаш замбурпарварӣ аст. баъди диплом. Мезгарем савол. Вилояти Суғд соли чанд номи худро соҳиб шуд? Яъне ҳамин Ленинобод мегуфтан, пеш Ленинабод мегуфтан, чӣ хеле ки Усмон дар як видеош карда Ленинабод. Суғд, вилояти Суғд, именно ҳамин номи Суғд. Именно Суғд, именно Суғд соли 1994. Яъне вилояти Суғд ай Ленинобод соли 1994 ба номи вилояти Суғд. Чӣ хеле гуфтем? Фаҳмидем чӣ гуфтем? Гуфтем вилояти Суғд, ба вилояти Суғд чӣ дози худам гуфтем? Мақсад Ленинабод ба Суғд чид буд. 1994 Суғд чидам. Насиб када бошам. ҷавоби шумо қабул ва бояд нагум ки дурӯғ гуфтем. чӣ хеле ки вилояти Суғд барои тамошобинон ва муҳтарам Шаҳдрез, вилояти Суғд соли 10 ноябри соли 2000 ай Ленинобод ба Суғд переименоват. Ман 94 ки соли таваллуди хидмат гуфтам да. Саволи дигари чӣ хеле ки пеш ай барнома гуфтам, ман бисёртар саволои мо дар бораи замбур хайрият ҳамқарӣ мешавад. Дар замбурхона акро сига мо надонистем номи асосиш чӣ мешавад? Ба як замбурхона переводиш карда. Дар хонаи замбурха. Яшик. Чанд намуди замбур зиндагӣ мекунад? Яъне ҳамун замбурҳои асали, замбуре ки асал метан, ҳамунҷода чанд намуди замбур зиндагӣ мекунад? Мақсад дар замбурхонаҳои шумо чанд намуди замбур зиндагӣ мекунад? ин саволта фаҳмидам ака, ин савол мантиқӣ буд? Мантиқӣ нест, савол конкретни ҷавоб дорад. Мақсад хай бе ака, ман тра ҳозир я намуд мефаҳмонам, бо ин хелиш мефаҳмам. Мақсад ҳамун замбурҳо ба кадом гурӯҳҳо ҷудо мешаванд?
خیلی کردی در دنیا زنبور فهمیدم در جا زنبوری نره زنبوری مادر اما ماتکای بگم مادر شاهش بگم حاج ما بگم سه نموده تخت نه کی ما گفتم نمودی زنبور یا نمود زنبوره زنبوری اصل است آنم جواب داد بگو مادر بفهمم مادر شاه های نره مادر کدامش چیکار میکنن همون مادرش چجاش بگم میرن اصل میارن نرش برای اینا پادشاه های اما مادر شاه های بعد وقتی که مادر شاه بارداشت دیگه اون نرو به مادر چون اصلا خدا میگیرن مقصد اساسی سوال یکی سعید یا منطقیه که خیلیش نمیدونم مقصد یه نمود زنبوری اصلا قبول های مقصد بخشیش که ما نمود گفتیم اما ما همین را میخواستیم فهمیدن جواب کاملا درسته و تبریک میکنیم شهرزاد با یکم دست برنامه سوال دیگری با خبرهای ما دانشگاه ملی ختم کردگی دانشگاه ملی من ماجستراتور خوندگیم بانک خوندگیم کردم 2 سال بانک خوندگی چه خیلی خوندگی مقصد 2 سال خوندگی سوال هم خیلی دانشگاه ملی تاجیکستان به نام کیست دانشگاه دامو و داد ببه من میدونم خب در جواب در سوال اصلا جواب نداره و اگر ساعت بخدا این خیلی با سخت‌تر می‌زدن ملی به نام هیچ کنه است ما فهمیدم که این منطقیه دانشگاه ملی تاجیکستان و ما فهمیدم همین این چهارم سوال راوند یکم بود و می‌گذاریم با سوال آخران راوند یکم این حال شما 10 سوم دارید در کابینکتون سوال پنجم در کانال شهررس که کانال شما مهمونا را دعوت میکرده و مهمونا گفتگو میکرده و درباره اصل معلومات میده و با مهمونا یا اصل دیگه میده میرفت مقصد سوال همیه پنجم مهمونی کانال شهررس کی بود؟ مغازه شهررس چی گم نیست؟ مخرج فاوی 8 مارت 8 مارت مهمون فقط ها؟ مگزین بود چی نگه؟ لند پنجمش ها؟ پنجم مهمونی کانالی مهمونی مغازه شهررس در کانال شهررس نه ما فهمیدم به ما کدی کی گادم زیادش نکنم یکمش مخرج بود انیق میدونم دیمش فاویک بود مهمونی برنامه قدم قربان جواب شهررس در پنجم مهمونی مغازه شهررس قدم قربان و با فکرم همه ویدیوی پرسمات زود هوایی و خیلی را فراموش کردن خیلی در رستیگه ولی با فکر ما شخصی که در پنجم مهمونی برنامه کانالی تو بود بعد همین اوار خیلی ایت خفه میشه و خیلی کتی دول چق چق میکنه کتیش بسیار شتگی رفت آمد هم داشتی و اون نفر میرزا بود انا میجاش زور بود نکی میرزا یعنی علی جان یکم راوندی ما با آخر رسید قدم قربان چندم بود چهارم بود اگه ششمای هفتمای نمیدونم من نمی تشایسو گم پنجم بود بر میرزا پنجم برنامه آخر رسید خیریه شما گذاشتم بعد دیم راوند و اشتراک کردم در دیم راوندی ما پول دارم شما تمام یعنی دلشی سوال دیگه مقصد هر یک راوند ما با سوال اوسم سر همین 1 مینوت یا او بیو بمالی آن ساخت تشکر آمدم عرق کردم عرق کردی با بی تایید چی هوا هم مهمون هم مهمون عرق میکنن نزنش نزنش که مجا او بگیرم اکوش گیفته او بودی او میگیرم میکرافون برام بشه نوجه همارا او گرفته خوب سوالای یکم سوال راوند دیگم و چه خیلی گفتم سوال اول آسان‌تره می‌ذاریم با سوالای قین راوند دیگم دوامناکی عمری زنبورهای نسل آور مادر شاه شون
فهمیدم نه مقصد نسل آور گفتید یا وای نسل میاره همینجا راست گفت ما روسی پریود کردیم خیلی که ما اونجا فهمیدم چی گفتی ما همون مادرشو در نظر نداریم نسل آور گفته اصل بیار اگانی трудника давомноки умри замбури трудник мақсад ба тоҷикӣ ростига ман намедонам чӣ мешавад переводиш тамом трудник гуфти якан трудник ба урусӣ мешавад мақсад насл овар гуфта ном вайчо дар назар дорам нар вақти як бор ки бо модаршоҳ алоқаи ҷинсӣ кард ӯ мемира ана ҳамояш ки успед намекунам ва ё хирандаи зиёдӣ мешаванд ва ё надоранд хеле аниқ соли мирданшона ва ёро мо худ мо мекушем мумкин дар интернет буроранд ки вай дурӯға бизака тока ҷавоб рихта қабул мекунем дар ҳақиқатан ҳамун трутни гуфтагии мо ҳамун чизеро ки мо мисол вай доштем ҳаваё насл овар гуфта перевод карда гуфтем дар ҳақиқат ҳаётшон то рӯзи алоқаи баъди алоқаи ҷинсӣ ҷойда мемиранд вале дар интернет гуфтагие ки ҳамояш ки очират намереса 3-4 ҳафта умр мебурданд ҷавоб рихта қабул мекунем ва соҳиби 20 сомон сомонаи дуюм раунда табрик мекунем дар ҷамъу ҷамъ 20 соҳиби 20 сомон шудага табрик мекунем 20 сомон алишер саволи дуюми раунди дуюм кати мақсад чӣ хеле ки мо медонем ки кати тудai staff намояндаи тоқтивӣ дӯстию рафоқатон беҳад намтария қариб мисол хеле рафтомади назоре савол ҳамия ки рӯзи зодрӯзи алишер гадоев ин ки tudai staff ягон бор дар зодрӯзаш фарёд накарда одаме ки дар зодрӯзаш фарёд намекунад ба зодрӯзша надонӣ не ки як бор рафта будем ана мара фарёд накарда ман надонистам шарт нест тура ки фарёд када боша не уҷа вай ту дигар чӣ фарёд карда будӣ зодрӯз набуд братишка зодрӯз набуд не адарка бурдай буд не дурӯғ мега ана инҷаша гарин дурӯғ гӯш небарда дар зодрӯзаш вообще фарёд накарда не ки мо ҳозир угадат мекунем угадаи милодию мешава ҳозир зодрӯзи алишер гадоев намояндаи тоқи тв соли таваллудша намедонам аниқша не ки зодрӯзша аниқша тоҷи намедонам зодрӯзаш исол умедворем ки алишер зодрӯз мекунад ва ҳамаи мо насиб агар мо алишер кафар карда зодрӯзу шумо безор кардем шашми апрел мешум бояд дигар безор маяю апрел ба ман тут причём не охия ки хатона бизане як дигаритона шашми мая рӯзи алишер мезгарем ба саволи сеюм ҳамун саволе ки пешакӣ мо гуфтем ки хабардорат кунем ки ҳамхали савол ҳаст ё нест ва умедворем ки ҳамчун бародар моро мефаҳмию ва ин чиз санъатай ва барномаи мақсад касе тамошобинои мо намедона шаадрес писари овозхони хушовози шоиста ва халқии ҷумҳурии тоҷикистон лола азизова мебоша як лола азизова савол бародар ҳамин хелае ки лола азизова яъне модари шумо соли чанд ба унвони ҳунарманди шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон сазовор дониста шуд шоиста ё халқӣ шоиста ҳозир халқие мақсад шоисташ ба фикри ман соли таваллуди худам 93 мумкин 4 сола будам 97 соли 1997 шоисташ давдам модарҷонам табрик мекунем шаҳроза ва дар умум шумо соҳиби 30 сомон шуде мегзарем ба саволи чорум ва хотиррасон мекунем ки вобаста ба профессияу ва дар гирду гӯшатон шуморо чӣ бисёртар ба чӣ саркор дорем ба ҳамои саволҳо мақсад савол мантиқия саволи чоруми раунди дуюм диспепсия чист диспепсия дисай пепсия ранги реперо бисёр автомат дори братан ранги реперо вайш накард диспепсия чист яъне мақсад ҳамин замбуро асҳал метан мақсад
дар ҳолати мисол зимистон гул пул нестан айчи ҳамин диспепсия бата и ҳоли дасавол гагон худафам просто камтар суҳбат ман нафаҳмид масаб ака сол дар баҳору ака хида даҷо ма биши вообще ҳама чаёд наброя любой чаёд наброя ки ҳоше да то каки оз мезанам хеле даёфи мақсади асосӣ диспепсия гуфти савол тана гуфти ака гуфти да мақсад ҳамин баҳорда ай глош мегира ба мерава асал мека дар зимистон ҳамин замбуру чӣ бай мегиранд асал метан ёки замбуро асал наметиҳанд дар зимистон захираи хидшона мехӯранд мехӯранд хом мераванд мақсад и кам чақчақай байни баромада хуб савол диспепсия чист диспепсия ман ҳамин калимаро як бори дига шиндагим ягон 3-4 сол пеш намедонам дар даҳани кине ки ба фикри ман диспепсия шаҳадрез асал хидм асал яъне шаҳадрез и асал ака вақте ки мантиқӣ гуфт хеле ният карда дар гирди навои хидм боша асал аз значит ман як подсказка метам шояд алишер ба мара гареник на не ки ман мехоҳам ки ҳамин ҷавоби ҳамин савола ту худат ёвӣ ман ҳамқа метавонам гуфта ки и касалай ва ту мегуфти ки чӣ хел касалай диспепсия касали касалаи диспепсия касал бошад дар гирди атрофи ман нест значит ман дар касалҳо кордор нестам тамом значит асаб меша касали рӯҳиам хеле чи диспепсияам хеле асабош вақти вайронам типа асаб не ҳаме гапи мара нафаҳмида касали рӯҳӣ мешаванд ку диспепсияш чист ба ҷавоби саволи шумо диспепсия касали рӯҳия амхе ҷавоби шуморо қабул мекунем ва мутаассифона ҷавоби мо да шумо ҷавоб доде диспепсия аммо ова кам бихӯр бемория мо хел кардем баъди ма хел кардем баъди вай додан чӣ мегам хали подсказка додам ки касалайт мерава дасадат ки ягон касали замбурай касали шикамдард мешавад шикамдард мешаванд замбуро ва ҳамин диспепсия мешавад амхе бале 100%. Не, ман гуфтам замбур шикамдар мешавад, ман диспепсия кор надорам. Ман гуфтам замбур шикамдар мешавад, ман диспепсия вообще кор надорам. Не, ман диспепсия диспепсия ман вообще кор донестам. Бас мезгарем ба саволи охирони раунди дуюм. خوندست ما خون زده یک زنبور قطاری در انا خیلی سوال کرد در چیل روزی خودش چند تیلو گارین تیلو میارم یک زنبور قطاری در دوام عمر خود چند مقدار عسل میگیره تا مردنش مثلا ای روزی بعد عسل روی زده تا مردنش انا اینجا از من با چیزی خدمت میتونم زنبور عسل بیارش اسی تا 50 روز عمر میبینه مورد 40 روز گفتگیم مقصد ما نه 30 گرفتگیم نه 50 ما 40 روز مبانش گرفتگیم نه که قانونی اگر بگیری در اینترنت کتاب نوشته که اسی تا 50 روزه اما که شما مرا بگین که زنبور 30 روزه را بگم یا که زنبور 50 روزه را برای یاردم کانال ما سیلکای زیر ویدیو بوده دا میدونیم رجیستراسیون میکنیم بونوس تا 1400 روبل این برای ما را پیشروی میشه و شما دستگیری زنده باشین یا که 40 روزه شد مقصد میونه بگیریم اگر یک زنبور از 50 تا 100 گرم عسل میاره یک زنبور در دوام عمر خودش جواب شما نادرسته میدونم یک زنبور در دوام عمر خود خیلی کم میاره 10 گرم 50 تا 100 گرم عسل میاره اما همین جواب داد ما مبانش گرفتگیم نه که این سلیش کم جره برای از زنبور این بسیاره یعنی خیلی بیا میگیریم زنبوری 30 روزه چند کنیم
мақсад занбур оз ман хеле мегум занбур барои 1 кило асал ҷамъ кардан бояд 7 бор гирди замина тоб хӯрад барои 1 килош ин хе бигирем 10-15 грамм 10-15 грамм хуб саволи охирони раунди димай ва ман намедонам ҷавоби савола қабул кунам қабул накунам хуб қабул мекунем ҷавоби саволи шуморо дуруст қабул мекунем 10-15 граммай қабул мекунем не ки ябо барои чӣ барое ки ай дастовардои мо хеле ки мо гирифтем як занбури қаторӣ дар давоми умри худ ним қошиқчаи чойхӯри асал медодай ам хали шумо граммша намедонед грамм нагуфтай хам приблизительно ҳам хам мешад 10-15 грамм мешад барои ҳамин шумо 10 сомон буридеву ҳам як бор ток хӯрде саломат боше дар барномаи ток натарсе ҳаман иши ага раунди сеюм аст не бахс киҷа бо бишинум не мақсад бугу намед биё сима мегирим бишинум ага не тамом биё мешти раунди дуюм ба охир расид ва хоҳиши шумо иштирок дар раунди сеюм ман хоҳиши иштирок дар даври сеюм надорам барои чӣ барое ки ту ток наза оҷо барое ки камакак вақтам тангӣ кадестай бояд бирам ба ҳар ҳол миннатдории худмона баша адрес ба ҳар ҳол миннатдории худмона баша адрес барои вақт ҷудо кардан омада дар барнома иштирок кардан миннатдорӣ саломат бошед зинда бошед мотиватсион мекунем ки дар барнома 40 сомон буд карде 40 сом шида 40 сом шида 30 сом 30 сом 40 сом дорам нака шумо соҳиби 40 сомон шиде ва оиди барномаи мо чӣ гуфтанӣ оиди барномаи ток барномаи хуб фақат аҷод метаи ҳамиҷаш безеб дига намешинам тамом бия иштирок кунем тамом барномаи мо ба охир мерасад бачаҳо касе мехоҳад дар барнома иштирок куна дар поёни ҳамиҷа номеро мебурояд бинависе занг бизане ва иштирок кунед хотиррасон мекунем ки ҳозир дар таги ҳамиҷа шаҳадрез шиштагиай ира як бори дига ихта нишонте ҳамиҷа номи канали шаҳадрез мебурояд ва касе ягон чи нашод занбуру асал ягон завқу вай дора бидуроен тамошо кунен подписатсия кунен боқӣ сарбаланду хонаобод бошед хайр то барномаҳои оянда